Терпение, Assalomu добродетель. alaykum. Добродетель. Marhamat. Abzori akkaunti мо бедроин Telegramda, Instagramda, YouTube'da, TikTok'da подписаться کنین. насиб карда боша ояндаи мо шумо қатъи. Агар ки бихоҳед алмаз данат кардан ёки падарка мепартоем. Сарч бисмиллаҳир-роҳмонир-роҳим гуфта сарч дар шоко марҳамат хеле чизҳоро дорад. агар ки шумо бихоҳед насиб карда боша ҳафта додам мегирем. фақат хотиш мегирем ки подписка бардоред дар 4 та канал. ялла нишон додест сефер наметавонад Революция. Революция. сари профил медроин тикток гузашта метавонед айдиро копировать карда ҳозир мепартам шумода бемалол даромада подписатсия мекунед барои тикток. инстаграму ютубу телеграм ҳозир нависта мемонам. ждат мекунем шуморо бачаҳакои нозанин бошед.